رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان عدت لنا. 40 ҳадиси набавӣ дар фазилати Рамазон. ونفوسنا فيه Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Анас, Худованд аз ӯ розӣ бод, ки гуфт: агар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам муқим мебуд, 10 рӯзи охири Рамазонро эътикоф менишаст ва агар мусофир мебуд, соли оянда 20 рӯзи охири Рамазонро эътикоф менишаст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар моҳи мубораки Рамазон дар масҷид эътикоф менишаст. Маънои эътикоф ин аст, ки шахси рӯзадор дар масҷиди ҷамоат машғули тоату ибодат шуда, ба дигар корҳо машғул намешавад. Эътикоф нишастан дар моҳи Рамазон тибқи мазҳаби ҳанафӣ суннати муаккадаи кифоят аст. Агар дар масҷиди ҷомеъ касе эътикоф нанишинад, аҳли маҳалла гунаҳкор мешаванд. Ҳикмати эътикоф нишастан дар он аст, ки шахси рӯзадор аз хайру савоби зиёди моҳи Рамазон, бахусус 10 рӯзи охири он бархурдор мешавад. Ба ин хотир агар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба сабаби сафар соле эътикоф наменишаст, соли оянда 20 рӯз эътикоф менишаст ва ин далели суннати муаккада будани он аст. Дар Шарҳи Қудурӣ, ки яке аз китобҳои фиқҳии мазҳаби ҳанафӣ мебошад, зикр шудааст, ки шайхи Азҳарӣ гуфтааст: аҷаб бар мардуме, ки эътикоф наменишинанд ва ҳол он ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онро тарк намекард. فيه تصان وبصومه نرقى الجنان رمضان أهلا.